ассалому алайкум дӯстони азиз ва он нафароне ки дар канали мо ҳастед. дар Москав зани тоҷики ғариберо ки ба муҳоҷират машғул буд барои як пишак яъне гурба соҳиби хонаро писараш кортшапак кард. муҳтавои ин хабарро аз мо шунавед. рӯзи 27 июл як марди сокини Москав як зани 49сола аз Тоҷикистонро ки қаблан дар хонаи онҳо хизматгорӣ мекард дар марги гурбаи дӯстдоштааш ки ним сол пеш мурда буд айбдор карда қариб ба куштан мерасонад. ин мард ба қафаси синаи зан 10 корд мезанад. шабакаи 360 хабар медиҳад ки ин ҳамла рӯзи 27 июл дар як манзил дар кӯчаи Кускова сурат гирифта ҷабрдида ҳоло дар ҳолати хеле вазнин дар беморхона хоб аст. бино ба иттилои РНТВ Зульфия ягон ним сол пеш ба як пиразани нафақахӯр дар рӯбучини хонааш кӯмак мекард. баъди анҷоми рӯбучини хона ва таҳияи хӯрок барои соҳибхона хизматгори зани тоҷик аз он хона меравад, вале чанде баъд гурбаи соҳибхона ногаҳон мемирад. писари соҳибхона фикр мекунад ки хизматгорзан ба гурба ягон хӯроки равғанин дода сабабгори марги ӯ шудааст. ӯ чанд моҳ нақшаи ҳамла ба хизматгори собиқи модарашро кашида билохира муайян мекунад ки ӯ ҳоло дар як хона дар як кӯчаи Кускова хизматгорӣ мекунад. мард бо роҳи фиреб тавассути телефон худро курьер муаррифӣ карда ба он хона меояд ва зани тоҷикистонӣ бехабар аз нақшаву нияти баъди он мард дарро мекушояд. мард баробари кушода шудани дар занро ба марги гурбааш айбдор карда ба қафаси синааш на камтар аз 10 зарбаи корд задааст ва сипас аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. баъди боздошти ин мард модараш гуфтааст ки мушкили равонӣ дорад, яъне ҳолати равонии ӯ психологӣ хуб нест. модараш иқрор кардааст ки ӯро пеши духтурони равоншинос мебурдааст, вале ба касе намегуфтааст. аммо ин метавонад дурӯғ ҳам бошад ва шояд модар мехоҳад писарашро бо ин роҳ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ барои ҳамлаи хунин ба ин зани тоҷик халос кунад.